салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародари азиз, имрӯз дар мо аксияҳай ва ба доруҳои нав омадагиҳай. Доруҳое ки бисёр бародарон мепурсиданд, масалан барои почка, барои дигарош. Бо диққат гӯш кинем, бо диққат тамошо кинем видеоро. Иншоалло ки ман ба маълумота ба шумо мерасонам. Хуб бародаро, имрӯз барои мо аксияҳай маҷнун пирӯз, бародарони аҳли ислом, маҷнун пирӯз 2000 буд, ҳозир 1500 касе ки метавонад ки занг бизанед. Яке аз беҳтарин доруҳой барое ки чӣ хосияти хубӣ дорад ки масалан баъзе бародаро эпидемия паста трибул истифода мекарданд, оно сарошон ки далиношон баланд мешид. Ин намекунанд. Хубиш барои ҳама одам, ин барои ҳама одамое ки оилаҳошон қатъишона барои ҳама одамоа. Хуб бародарони азиз, эпидемия пастарам аксия кардем 400 рубл. Бародарони азиз, метавонед зан занед. Иншаалло ки касе ки зан надорад ира метавонад истифода кунад. Ҳам занако ҳам мардако метавонад истифода кунад. Хуб барои прасатита инора чӣ хел мехӯред? Инора 20 минут пеши авқот хӯрдан ҳар бегонӣ мехӯред. Як қошиқчаи пластмассӣ боша ё ки чӯбӣ боша. Хуб бародарони азиз, аксия шидагиа 3 булс 1200 рубл дамо буд, ҳозир 900 рубл шидагиа. Бо касе ки бародарони азиз, касе ки ай 5 дона зиёд харид кунад, барои ӯ одам 800 рубли ай метавонед ки зан занед. Иншаалло дар мо ҳаст нав омадагиай. Хуб ин барои кадом бародароне ки оилаҳошон қатъишонанд, ҳамхӯбагишон масалан долга намекашад, хуб мардонагишон бақувват мекунад, умнишини памят мекунад, хуб кровшон тоза мекунад. Метавонед ки бародаро зан занед. Иншаалло ки дар мо ҳаст. Ирам чӣ хел мехӯред? Ира як қошиқча ай калони банкаш мехӯред, ним қошиқча айш мехӯред. Инаи списакша бародарони азиз спрайтша. Вақте ки гирифтен мара зан мезанед, ман худам лишна ба мегунтон ё ки омаден ҳаминҷа ба мегунтон ба ҳам худи. Хуб худованд нигаҳбонтон боша бародарони азиз. Давом медем. ина эпидемия паста да пачка ҳаста бародаро. Ишам аксия кардем 400 рубли. Метавонед ки зан занед. Иншоалло ки ҳаст. Хуб бародаро, дору барои чӣ омадагиа? Барои гурдаҳо, почки. Касе ки гурдаҳошон дард мекунад ё ки санг доранд, масалан бехои чишмашон сиёҳай, метавонанд ки зан зананд. Иншаалло ки намуд омадагиай. Хуб заказ кунанд ё ки тариқи почта, барои нерви, барои геморрой дигарош омадагиай. Ина бародаро геморрой, чорнотамин ва гигабилоба дору ҳастанд барои тайкаш. бо дар мо ҳозир аксия рафтаса бародарони азиз. Самиван ина бародаро бо аксияш сар кардем барои набор вес. Хуб бародаро 1000 сум буд, ҳозир 500 сумш кардем. Метавонед ки зан занед. Иншаалло барои харобшавирам дору ҳаст, фатзорб код с фатзорб. метавонед иншаалло ки занг бизанен. бародаро дар хизмат ҳастанд. ҳамчунон шампуно ҳастанд, аксия қатъӣ. метавонед иншаалло хайрдорӣ кунем. худованд ҳар як кадоми мо шуморо ниҳабон боша. ғариб нижир ва падараш қуръон ҳастанд. метавонед ки иншаалло занг бизанен. бародаро дар хизматанд. худованд ҳар як кадоми мо шуморо ниҳабон боша. тасбиҳҳои электронӣ ҳастанд. воқеъ дар амони аллоҳ бошен. худованд ҳар як кадоми мо шуморо ниҳабон боша. фи аманиллаҳ. ассалому алайкум.